ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони ҳамешагии сомонаи Далер офисиал. Дӯстони азиз, боз дар навори имрӯза мо якчанд мошинҳои нав қабул кардем. Ба шумо пешниҳод мекунем ба нархҳои арзон. Агар шумо низ хона, мошин, замин, квартира ягон техника компания умуман чизе барои фурӯшидани хона дошта бошед, марҳамат сурат маълумоташро дар ватсап мо равона намоед. Мо дар видеои баъди дар канал мегузорем. Аз ҳамаи шумо хоҳиш ба видеонавор лайк гузоред, ба канал подписатсия кунед, дастгирӣ кунед. мо барои шумо мошинҳои беҳтарин, видеонаворҳои ҷолиб пешниҳод мекунем. фикру ақидаи худро дар комментария нависед. Дӯстони азиз, ба шумо кадом нам мошин лозим аст, мо ҳамаша дар фикри шумо ҳастем. ба ҳама шумо дӯстони азиз тамошо мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ. дӯстони азиз, Opel Astra F. ин мошинча дар тарафҳои Файзобод аст. нархаш 22500 сомонӣ. хай дарша дидестен дар ҳамаи экрани телефонотон маълум аст. дӯстони азиз, сӯзишвориш бензин газ, солиш 93 сол, моториш 1.6 литри простой, коробкаш механикал аст. дар ҳамин рақамҳои рӯи экранда 938 27 занг мезанем аз номи Сомонаи Далер офисиал. муроҷиат мекунем. мумкин ягон сумша боз арзон кардаатем. срочно дар соҳиби мошин сум дар кор шудагай бояд фурӯше мошина. харидории конкретни аниқ занг занем. беҳуда бародаре ки намехарен ғам натем. аз соати 8 то соати 10 шава метавонед занг занед. солиш 93 сол, рангаш сирхчопи фасони хушрӯ. шумо ҳам дӯстони азиз лайкотон намонен. я лайка дариқ надонед бачаҳои азиз, мошинои беҳтарина тамошо кунед. дуюми мошини фурӯшӣ Opel Astra F боз як тайгар. ин мошинча айни ҳол дар тарафҳои Душанбе қарор дорад. ай вича десен мошинча фасони хушрӯ тоза кай. балонои 74 тоза, буйнош хушрӯ, дарунаш стендикош тоза фасон. ҳама тарафа хулоса хушрӯ кардаги мошинчаро камтар аз худ кардаги мошинда. барои нархша 38000 сомонӣ гуфтасан. сӯзишвориш бензин газ ай. ҳам газ, ҳам бензин қати хулоса медавониш мошина. солиш 96 сол. моториш 1.6 литр, коробкаш механика. рақамҳои соҳиби мошин дар ҳамин экран 200 08 72 08 занг мезанем, боз муомила дорад. мошин мега дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. моториш 1.6, камерасходи дуд буд намекунад. 4 дараш электропакет, газ, бензин ҳар душ кор мекунад. кондисионер дорад. ҳолни убқувват кардагия хулоса. ду балони астраҷи задагиян задниш. тарафҳои музикахониш гизалай бадай мегӯяд. 4 диска балонои 80%, солиш 96, магнитофон 6000 сомон мега, 10009, моториш 1.8, светиш металлик, ягон деталш кор надорад. мошинча беҳтарин мошина, хеле парок шуда буда камтар бача буда. тамошо кунед, Chevrolet Cruze пурса буде, свети металлик ши. нози моторша нишон метем. ҳуҷҷатош чанд қамонага ҷи? ҳуҷҷатош 7 моҳ дига. 7 моҳ дига ҳуҷҷат монага. ин ҳолати мотор. Мотор вагони нав зада. Екатега. Стойкош. Стойкош. Чо? Тамошо кунед, мошинча тоза ака. аз як салонша нишон метем бачо. 4 дараш электропакет, электрони боковой. коробкаш механик, магнитофон. ҳолати мошин системаи почи холкашдагни сахтак хушавад. дар оқиф электропакет тозак, скамико монда шидагине. хулос ин ҳамин мошинча. тамошо кунед. ҳолати диска балонот. номера телефона чанд гуфти ака? 2 38 38 35. вариант алиши доре? аста ина бачаҳо занг зани Opel Astra ҷи вариант дошта. хулос шахшах. чорум мошини фурӯшӣ. дӯстони азиз, ваз приёра ки дар комментария бародаро бениҳоят бисёр хоҳиш мекарданд.
айни ҳол дар тарафҳои душанбе қарор дорад. Мошинча аз рӯи вид маълум аст. Дидесен ҳам мошинча дар кадом ҳолат аст. Состояние чӣ хел аст. фасони хушрӯ сафеде хушрӯи бадай тонировка дорад. 1 сол тонировка дорад. Документош пурра 1 сол дига. Кондиционерш кор мекунад, айхникра мебинед. Хадавоиш губка ҳамаш хушрӯ падага. Сизшориш танҳо бензини холӣ. Даронаш тоза, моторош тоза фасона. Нархи 60000 сомонӣ, айни ҳол дар тарафҳои Душанбе. Вас приёра. Моторош 1.6 литрай, коробкаш механика. Рақамҳои соҳиби мошин 963 64 67 занг мезанем. муомила мекунем, мумкин боз ягон сум арзон кунад мошинчаро бигирем. дӯстон аziz, шумо ҳам дорен ягон мошин дорен, хона, мошин, замин, квартира. Умуман чизе дорен надорен, дар ҳам WhatsApp мо равон кунем, мо рекламаш мекунем. Дар TikTok ҳам бародор реклама мекунем. TikTok ҳам дорем, кушодагем. ҳар рӯза 10000 просмотр мегирем. мошин навбатӣ Daewoo Nexi дӯстон азиз, дар тарафҳои бохтари Қурғунтепа нархиш 11500 сомонӣ. Сӯзишориш бензини газ, солиш 96 сол аст. ина бародаре ки Nexi мехоҳед, ина марама шумо Nexi. Сӯзишориш бензини газ, солиш 96 сол аст. Моториш 1.6 литрай. Коробка передачи механика 551 00 48 48 занг мезанем, боз муомила мекунем, арзон када мегирем. Сроша сундар кора. Савдо дар назди мошинай 1 сола ҳуҷҷат дора. Мошин нахаду, беҳуда занг назанем тага. Даруни мошин тоза фасон, стелинош нави хушрӯ аст. уйнош фасони хушрӯ. Ягон намуди сарапина парапина гуфтани гап нест. Ҳама тарафа фасон кардаги мошинчаро бояд фурӯшед. Leganze ки дар комментария бародаро хостен, ина барои шумо Daewoo Leganze дар тарафи Душанбе мошинча 23500 сомонӣ, моториш 1.6 литри камрасход. Бисёр вақт мебинем дар баъзе сомонҳо, мисол ма худам шоҳиди омоем ки Leganze-ро бисёрш моториш 1.8 аст, 1.8 2 иш 1.6 аст камрасход дӯстон азиз. Коробка передачи механика 935 62 44 44 33 занг занен, аз номи канали дар Русия муроҷиат кунем, мумкин шумо арзон кунад. Мошин тоза, бен ҳама ҷоша бинен мегам. кузов тоза, ҳама тарафа, ягон дард пард надора, задаги пуштаги умуман надора, мотор нав, расход намекунӣ, балонош диска нав, газ, бензин дарун тоза фасона. Ҳама тарафа биен мошина бигирен. мошин навбати Mercedes-Benz C-Class. ин мошинча дар тарафҳои Хуҷанд аст. Шербачаҳо марамат бардорое ки Mercedes мехарен, дар ҳамин рақамҳои экрамда 928 40 01 16 муроҷиат кунен. чахчах кунен нашод Mercedes. боз камтар савдо мешавад гуфтага. дар тарафи Хуҷанд аст 38000 сомонӣ, бензин газ сӯзишорӣ, солиш 94, моториш 2.2. коробкаш механика. мошинча мегӯяд зур, хадавоиш тӯчакага, мотор хулоса коробка. балонош 80%. техосмотр то 0602 2024 дорад. чашкаҳош варид парид надора. савдо мешавад. хулоса ҳама тарафай занг занен, боз муомила кунен шербачаҳо аз номи канали мо. бардор лайкҳоро монен, фаромӯш накунен, лайкҳоро монен, дастгирӣ кунен. мошин навбатӣ Toyota Fielder. Toyota Fielder дар тарафҳои Душанбе дӯстон азиз, нархиш 78000 сомонӣ, сӯзишориш бензини холӣ, газа дагнист аст. солиш 2007 май. мошинча вагон аст. мошинчаро мегирӣ, ҳай мекунӣ, бе растамошка мера мехари машина ҷошта ба номуд растамошка карда метиҳад. мешини машина мегирӣ, ҳай мекунӣ, миёй. 78000 сомон нархиш, сӯзишориш бензин, солиш 2007, моториш 1.5 1.5 литр парасоид, коробкаш автоматика, мешини хуш мерава. хоб, рақамҳои соҳиби мошин 930 30054 муроҷиат кунед, мошинчаро бигиред. аз номи сомонаи даве мисал гап занен, боз арзон ҳам мешавад.
коробка передача автоматика. фикру ақидаи худро дар комментария дӯстон азиз баён кунед ва шумо аз кӯчаи тоҷикистон чӣ хеле мошино лозим аст, мо ҳатман дар фикри шумо ҳастем. боқӣ дар амони худо бошед. Сарбаланду хунобод. То видеоҳои баъд.